курения убивает огонь и пачкаша тема қиинибад бидай зиндагӣ кардан дар ин система дар рэп дига ҳақиқат наков додари ё акаи рэпер чун шофёри мастай ҳақиқат ранги гаи рэпер метарса мегрезай ҳақиқати замонда агани вазифаи рэпер буд ҳақиқат фаҳмонда ноболиғ уже медона нархи қитии ҷинга фоҳишо нархи духтара баробар кардиан тиндашона хубай аммо ошиқи хони нолиданаш ноболиғ да беқадрай ҳатто гапи волидайнаш дар чашми ҷамъият ҷомеа рӯзнома нигор фақат рэп гуноҳаю фақат рэпер гунаҳгор наметовад дар чашм клубои ҳуи шабона ки ба рақосои бараҳна ҷалб мекунад ҷавона аёди ҳама рафтак ки нашидаги варак халқи мура бизнеси халқа ки гир мекофт для вақт неки аёди ишка намера гар сад кuni ҳаракат ки рэперо як вақт курения убивает огонь и пачкаша тема қиинибад бидай зиндагӣ кардан дар ин система дар рэп дига ҳақиқат наков додари ё акаи рэпер чун шофёри мастай ҳақиқат ранги гаи рэпер метарса мегрезай ҳақиқати замонда агани вазифаи рэпер буд ҳақиқат фаҳмонда ноболиғ уже медона нархи қитии ҷинга фоҳишо нархи духтара баробар кардиан тиндашона хубай аммо ошиқи хони нолиданаш ноболиғ да беқадрай ҳатто гапи волидайнаш дар чашми ҷамъият ҷомеа рӯзнома нигор фақат рэп гуноҳаю фақат рэпер гунаҳгор наметовад дар чашм клубои ҳуи шабона ки ба рақосои бараҳна ҷалб мекунад ҷавона аёди ҳама рафтак ки нашидаги варак халқи мура бизнеси халқа ки гир мекофт для вақт неки аёди ишка намера гар сад кuni ҳаракат ки рэперо як вақт курения убивает огонь и пачкаша тема қиинибад бидай зиндагӣ кардан дар ин система дар рэп дига ҳақиқат наков додари ё акаи рэпер чун шофёри мастай ҳақиқат ранги гаи рэпер метарса мегрезай ҳақиқати замонда агани вазифаи рэпер буд ҳақиқат фаҳмонда ноболиғ уже медона нархи қитии ҷинга фоҳишо нархи духтара баробар кардиан тиндашона хубай аммо ошиқи хони нолиданаш ноболиғ да беқадрай ҳатто гапи волидайнаш дар чашми ҷамъият ҷомеа рӯзнома нигор фақат рэп гуноҳаю фақат рэпер гунаҳгор наметовад дар чашм клубои ҳуи шабона ки ба рақосои бараҳна ҷалб мекунад ҷавона аёди ҳама рафтак ки нашидаги варак халқи мура бизнеси халқа ки гир мекофт для вақт неки аёди ишка намера гар сад кuni ҳаракат ки рэперо як вақт